Геймарида ё ки геймароя чия тавбат не геймароя бо буса тавбат мекунад. Ассалому алейкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, навори моро даканса тамошо кунед, хоҳиш мекунем мумкин ки атсила 6 минут ё 8 минут ё 10 минут ҳамин қадар акай бародари азиз. Яъне ки хуб тамошо кунед бародари азиз. Ай яъне ки сюрпризе ки дар ҷа рафтестай дер намонен, ақиб намонен бародарҷоно. Ҳар як бародаре ки дари мора сучад мекунад, медроя, меҳмони мо мешава, иншоалло ба амри худо аз ин тӯҳфа яъне ки ақиб намонад. Бародари азиз, аввалин хоҳиши ман аз шумо чияй? Лайк монен, комментариҳои хуб бинависонем ки ҳамин корҳои хубмона давом тем ё ки давом натем. Ҳамин хеле аст. Акай Шералӣ, салому алейкум. Алейкум ассалом. Хеле бародарам. Алҳамдулиллаҳ. Сӯзи хубе, як салому алейкум ки бародаро хати. Салому алейкум бародаро, апа харо, иншаллоҳ ки ҳама каса хубе. Как всегда, дуора фаромӯш накунед дар ҳаққи мо. Шералиро бераҳма шо. Нигоҳ кунем бародари азиз. Фақат хоҳиш мекунам ҳамин наворе ки мекунем ку бародарҷоно, ҳамин навора шумо лайк комментариятона фаромӯш накунен. ҳозир бародармон Шералӣ гап мезана, адресора мега, номери телефонаш мисол мебуроя бародаро, кадомед ки надонест смела метонен занг бизанен. Да кансада фақат бародаро инҷа. Бале. Фақат бародаро. Мақсад ҳам зану ҳам марду барои геймарид. Мақсад барои геймарид ҳам марду ҳам зану. Ма геймарид ча намедонам, бо геймаро иш накун бародари азиз, барои хавози худаш гап мезана. Хушро хуб гӯш кунем бародарҷоно. Шералиҷон да канса бифаҳмон бародарора ки мақсад геймарида ё ки геймароя чия тавбат не геймароя бо буса тавбат мекунад. Нигоҳ кунем бародаро. Хуб да канса гӯш кунед, фақат навора паҳн кунем бародарҷоно. Бале. бародарое ки дар шаҳри Москваи мо алҳамдулиллоҳ ҷои адрес аввал бо перебиват мекунам, бачаҳо доим мегӯянд ки чӣ ба перебиватшон мекунӣ? Как всегда. Якум ҳамин адреса бигӯ ки метро куҷода бошад. Метро Беломорский, выходи Д, а меброи дустирост до конца меам ҷа шаурма, амҷа ҷои мо ай. Полни адресо дар тори экран, номро дар тори экран, метавонед ки занг бизанед иншааллоҳ биёед ҷои мо. Ҳиҷома, 3 намуд масаҷ, фитобочка, ҳамаш қоидави астай. Личени геймарид, бародари азиз, ҳам апаву хоҳаро, ҳам бародаро. Метавонед ки биёед иншааллоҳ мо дар хизмати шумоем. Алҳамдулиллоҳ чечени уҷе 5 рӯз шуд ки ҳуй кардем, бародармон лангари хест омад хай. Алҳамдулиллоҳ ҳазор раҳмат барои омадагит, хуш омадӣ. Ҳозир мерем дар ширак мехӯрем. Иншоаллоҳ. Гушнак будем, ҳичи ҳам нахӯрдем, соат 3 шаб шудест. Иншоаллоҳ завтрак мехӯрем як бора. Ба ҳамон хотир бародари азиз, сюрпризои хеле гарени бад мондагем. 8 телефонай, 8 наушник, мақсад соатай, 10 қуръонай, 10 ҷойнамозай. ҳозир бо бародармон лангари нишонтон метаҳад ки чӣ хеле телефонҳои биқагиай кадомое ки конечно личени геймарид меояд. Бародарои азиз, фикр накунед ки мақсад ки мо нархи геймарида баланд бардоштему падарка мондем. ин падаркаҳо чиста барои открития, барои мардуме ки меоянд ҷои мо личени геймарид. Бале, амҷа шумо бигӯм бародари азиз, яъне ки нигоҳ кунед да бародаро. ин бизнес ҳамияи бародаро, то расход накунӣ даромад намеёрӣ. Бале. бояд кам-кам расход кунӣ, яъне ки даромад биёрӣ. Барои ҳамқа бародарҷоно ҳаёти зиндагӣ ҳамияй. ҳамин ҳаёти зиндагӣ ҳамин хеле бародаро. Як каста ки надодӣ, як каста ки расход ки накардӣ, намешавад. Барои ҳам қадар мекунӣ ки яъне ки чӣ хел бигӯм, мардакура нигоҳ ки ягон магазин открита ҳуй мекунанд, ягон чизое чӣ мекунанд. нигоҳ кунед ки миллионҳора дар рекламашон мезананд, дар чизошон мезананд ки штоби ҳамин популярни шаванд, мардум бидонашон ки дар куҷоанд. ҳозир гарантиш қади дар ҳамин район мисол, ҳамин районда бародаро намедонанд ки ҳозир ҳамин ҷо шидагиай. ё ки бародарои муҳоҷир дар ҷа бисёранд, хоҳарои муҳоҷир бисёранд, намедонанд ки дар ҳамин ҷо ҳамин хел яъне ки бисёр шидагиай. ба ҳамон хотир метавонен муроҷиат кунен. ана падаркора ишон мете ҳозир бародаро да. ҳозир иншоаллоҳ нишон шудем. бародари азиз, ҷои мо дар мобайни 3 метроай. Метро Беломорский, Речной вокзал и Водный стадион. Ба ҳамон хотир бародари азиз, ҳаракат кунед. бародарое ки дар Водный стадион. бародари азиз, дари корхонаи мо барои тамоми мардуми ғариб ҳуяй, аз соатҳои 8 саҳар то соатҳои 2 шаба мо дар хизматем, ҳаракат кунед. бале бародари азиз, ана ки Шералӣ бародарам
падаркои бародароро ишон муте мақсад чи хеле чизон ино ҳастана бале хоб телефони поко бародари азиз ай ҳами телефонҳо бародари азиз 8 дона мондагием 8 дона кадомое ки личани гаймарид меоя номша наменависем фақат номери телефонша менависем ҳамун мақсад чанд кай менависем ҳавоё капсула мешавад дар ин барабан бозӣ мекунем дар эфири инами ютуб хоб 8 дига инаи падаракаи мондагием ки дар иҷа ҳам наушникай ҳами дига соатай и 8 намуд чӣ дора 6 намуд 8 намуд хоб алҳамдулилло баъд 10 дига қуръони каримай 10 қуръонай 10 дига ҷойнамозай барои бародарое ки личани гаймарид меоя обши падарка мешавад 36 хоб ҳамон бародарое гуфтем барои ҳиҷома падаркаҳо хай как всегда алҳамдулилло ки ҳастанд баъд ҷои мо як чиза бугум бародаре азиз ки ай дига ҷоҳо мақсад дига ҳама бародароанд мақсад бародарое ки ҳиҷома доранд чӣ доранд ҳамаш бародароанд дар масъалаи полотенса мо полотенса бародари азиз ҳам хе меорем ба ҳамон одам метием мебарад хеле истифода бушӯем бо истифода барем не ҳамин чиз дахил мақсад ки махкул набуд ҳами хе карам ки мардумда прият мешавад хоб беҳтарин ая идея хидмат мақсад хоб хай алҳамдулилло бо ина иҷа боро ҳастак бале бародари азиз дурушам ишон мутед ана дурунам як ишон мутед чӣ хеле бо бародари азиз иҷа меои хоб иҷа меои даъна ширин мекунӣ мешинӣ бародарое ки гаймарид меои алҳамдулилло хай иҷа мақсад давлен месанҷем иҷа аппаратае ки мебинем ҳамаша через аппарат баъд хулоса ки личани гаймарида сар мекунем хоб кимкайҳо мурдаи ҳиҷомаш кардан ҳиҷома кардишон мера ҳиҷома кардан ҳаминҷо соат 3 шавай бародари азиз 3 шавай личани гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ мешавад ба доруҳои гиёҳӣ бе шипри задан бе сӯзан бе укол мақсад ки ба доруҳои гиёҳӣ мешавад алҳамдулилло ки аллакай чанд инсонҳо омадан хизмат кардем результатша дидан раҳмат гуфтан налад не ба нархи дастрас бародари азиз ман худам ки 13 сол ҷи дар ҳамин ғарибиём ман медонам ки ҳамин сума чӣ хел меоем ба ҳамон хотир ба нархи дастрас алҳамдулилло ҳам ҳиҷома мои карам ҳам личани гаймарид иншаалло бародари азиз 2 рӯз пас дар тоҷикистон занона личани гаймарид ҳуй мешавад ай канали тоҷ закс метавонед ки тамошо кунед иншаалло бародари азиз боқӣ дар амони аллоҳ бошен ана хоҳиш мекунем аз шумо лайк комментария чотка бизанед широи нар карочи ҳаҷара ҳуҷуриш кунем да ина номеро да занг мезанем бародарҷоно ина номеро да занг мезанен 24 часа ҷавоб метан дар хизматам бародаро алҳамдулилло ки баъд як чиз дига гуфтам мо якум моҳу дуюм мо нестай аллакай 6 сол шида мекорем алҳамдулилло нашоти опыт нашоти корбор мо ман хидмам шогирд не хидм алҳамдулилло хидмтоқаҳое кардам и хидм дар хизмати шумоём биёед иншаалло ҳам личани гаймарид ҳам ҳиҷома қатъи падаркаҳош фаромӯш накунед худо ҳофиз худо нигаҳбонтон шерои нар